نوروز برای من ایدی ملی هست. ما هر سال این اید رو یعنی که پیشواز میگیریم. این نوروز اساسا در تاجیکستان هست. هر سال ما این رو آرزو میکنیم که در این نوروز همه سخت سلامت باشند و صلح باشد. ما آرزو داریم که در این جمهوری ایران دیگر جنگ نشود، پاکستان جنگ نشود، افغانستان، یعنی که همین صلح در همه دنیا پایدار باشد. Я люблю очень праздник Навруз. Навруз для меня это праздник возрождения. ман ҷашни наврӯзро хеле дӯст медорам. наврӯз барои ман ҷашни эҳьё ва хурсандӣ аст ва мехоҳӣ дар ин рӯзҳо кори наверо оғоз кунӣ. мехоҳам ба ҳама муваффақият, анҷоми корҳои нек, оғози марҳилаи нав дар зиндагиро орзу кунам. орзу мекунам ки дар кулли ҷаҳон сулҳу амонӣ бошад, то ҳама дӯстона, хушбахтона ва бедарду ғам зиндагӣ кунанд. Все жили дружно, счастливо, без бед, без горя. наврӯз ба маънои рӯзи нав, ба мисли соли нав ки табиат гӯё аз сари нав зинда мешавад, ҳама ҷо сарсабз мешавад, деҳқон бошад кори худро шурӯъ мекунад, ба мисли оне ки ҳаёт гӯё аз сари нав сар мешавад. бар ман ҳамин гуна аст ҷашни наврӯз. орзуи ман ҳамин мебошад ки дар ҳамаи тамоми дунё тинҷу амонӣ бошад, ҷангҳо баст шавад, яъне ки ҳама сулҳ банданд ба ҳамин соли нав ки оғоз мешавад, оғози соли нав уже гузаштаҳоро фаромӯш кунанду аз имрӯз баъдан рӯзи навро оғоз кунанду сулҳу оромӣ барпо шавад. ман ҳаминро орзумандам.